салом дӯстои азиз, мо иқдом дорем ки дар ана ҳамин рӯзҳо кӯмаки худро ба мардуми ниёзманд расонем. дӯстон, ҳар нафаре ки аз шумо дар хонаатон асбобҳои барқии рӯзгор яъне метавояд техника дореду ба таъмир ниёз дорад, аммо шароити хуби оилавӣ надоред, мо барои шумо таъмири ройгони худро ҳамчун хайру кӯмак пешниҳод менамоем. инчунин ҳар нафаре дар ҳамсоягӣ ё наздикии шумо зиндагӣ мекунад ё шахсонеро медонед ки воқеан ҳам шароити хуби зиндагӣ надорад, имкони назди усто бурдани асбобҳои барқии худро надорад, ба мо муроҷиат намоед. шумо метавонед ба мо дар рақамҳое ки дар зери видео нишон дода шудааст ба мо муроҷиат намоед, ё ин ки дар сайтҳои мо дар Instagram xurik.90 ва дар сайти YouTube канали мо xurik90 аст. ба мо муроҷиати худро намоед ва дар комментария ҳар муроҷиате ки доред навишта ба мо ирсол намоед.